599 000 сомонӣ духонагаи пуррайфурӯшӣ дар 33 микрорайон бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Техпаспортам дорад. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро фаҳмонда нишон медиҳем. хона дар маҳаллаи роҳи нав ҷойгир мебошад. аз ин тараф 33-32 микрорайон дар ин ҷо KFC ва ин бошад пайкар. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. бинои 3 ошшонага мебошад. хонаи фурӯшимон дар дуюм ошшонаш ҷойгир аст. дар подъезд ҳамагӣ 3 хона ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва дуюм ҳуҷра. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 54 метри квадратӣ дар дуюм ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 3 ошшона иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. дӯстони азиз, хона бо ҳамаи чизу чорааш бо таъмири зебо бо нархи 599 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотир расон мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 037 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.